салом алейкум дӯстони азиз, ман ҳастам Париз аз канали Ятаҷик Самбои ТВ Екатеринбург. имрӯз дар хизмати шумо ба ҳамаи шумо як хабари дигарро расондани ҳастам ки ё мард бош ё дар хизмати ман бош. дӯстони азиз, ин бародаре ки расмшо шумо ҳозир дида истодаед, ин бародар дар шаҳри Екатеринбург гум шудааст. ин наворо то охира тамошо кунед ва ба дӯстон, рафиқон ва бегонагон фиристонед, то ки мо ҳама каса якҷо шуда бародароне ки дар шаҳрҳои хориҷи кишвар гум мешаванд, онҳоро пайдо намоем. худованд аз шумо розӣ бошад. Одинаев Раҷаб Тошмаҳмадович 19 феврали соли 1988 сол зодаи шаҳри Душанбе. аз соли 2008 Екатеринбург омадааст, то ҳоло ягон гапу хабараш нест, яъне нопадид шудааст. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки нафароне ки хабари хушро мерасонанд ба ҳамин бародар, ба номери телефонаш дар ҳамин поён нависондагӣ аст, 200 000 русӣ ҳамчун тӯҳфаи бародарона дода мешавад. 200 000 русӣ. номери телефони бародар 8965 512 2000. бародарони азиз, ман аз номи аҳли байти ҳамин бародар ба шумо илтимос мекунам ва хоҳиш мекунам ки бетараф набошед ва ин наворо ба дигарон фиристонед. шояд ки ин бародар дар ягон ҷо маҳкам бошад ё дар таи дасти ягон кас кор карда истода бошад. чӣ хабаре ки бошад, марҳамат метавонед ба номерҳои мо ё ки ба номерҳои бародари ҳамин бародаре ки гум шудааст занг занед, хабари хушро расонед. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. то боздид дӯстони азиз, паноҳатон ба худо.